салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли мардуми мусалмон. иншаллоҳ ки хуб ҳастен. бовар кунед бародари азиз, имрӯз дуюм уже мусибате аст ки дуюм бародари мо ва шумо, бародари тоҷики мо ва шумо ӯзе аз дунё мегзарад. И бародармон дар шаҳри Москва дар город Митишин астай. мақсад бародараш ба мо муроҷиат кард, гуфтем майли чанқа ки ай дасти мо, ай дасти бародарои мо, ай дасти подписчикои бародарои ғариб мумния иншаллоҳ видео карда мегузорем. ба қадри имкон иншаллоҳ бародарои мо боварӣ дорам ки дастгирӣ мекунанд. бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарое ки тамошо мекунед, ҳурмат мекунед, ба хотири Аллоҳ ин ҳамин номраи бародарашай, Сбербанки бародарашай, хос ба хотири Аллоҳ бо мегумтон ки бародари азиз 100 рублай, 10 рублай, 20 рублай кӯмак кунед, то ҳамин бародара ба Тоҷикистон равон кунанд. ин ҳамин бародаре ки сурати дар ҳамҷа мебинед, ҳамин бародар аз дунё гузаштагиай, аз Тоҷикистон айнояи восеъ мешавад. бародари азиз, ба хотири Аллоҳ бо мегум бародарои азиз, ҳама лайки шумо сабаб мешавад ки ин видео паҳн мешавад, то ҳама бародарои хайрхоҳ мебинанд. ба ҳама хотири бародари азиз лайка бимоне, поделится кунед, ватсап дори, имо дори, одноклассников поделитсаш ки иншаллоҳ ки савобаш дар мо ва шумо мерасад. иншаллоҳ бовар кунед ки рӯзи қиёмат ҳар як хайри мо мекунем, иншаллоҳ ки дастгири мо мешавад. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад бародарои азиз. бовар кунед мусибатро мебинем, ҳар вақти мусибат мебинем беҳад зиқ мешавам. ба ҳамун хотири бародарои азиз имрӯз бояд мо якҷоя шем, як мушт бишем. чӣ мусибате бошад, чӣ пастиву чӣ баландӣ бошад, мо мардуми тоҷик бояд як мушт бошем. ба ҳамун хотири бародарои азиз чӣ қадаре метавонем видеоро паҳн кунем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.